Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур ТВ бародаро. Имрӯз 28 январ соли 2024 рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷайҳун Хумсангир бозори лои канал бародаро навор кардем говҳои гусолатдор, қои калу, муқо барои баста, муқачо, молои майда, барра, қои вазн зиндаи савдошидагӣ ҳамаи намудша навор кардем бародаро. Видеоро пурра тамошо кунед. Видео маъқул боша яктаи лайк, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канал обуна шавем бародаро. Бародаро авиакассаи Салом Авиа ҳамкорӣ кардастем аз Россия ба Тоҷикистон, ай Тоҷикистон ба Россия ё ин ки дигар давлатҳои дунё билет харидорӣ кардани бошем, тавсия мекунем авиакассаи Салом Авиа бародаро. иншоалло нархи хуб, ҳар як харидорда бародаро туҳфа дорад, ҳар як харидорда иншоалло аями харидагитон розӣ мешем бародаро. аз номи канали мо муроҷиат кунед. Акаи Иброҳим номероша мемонам, ягон камбудӣ намешавад. иншоалло ягон камбудӣ шид, мо ҳамкориро сразу бас мекунем. иншоалло ягон камбудӣ намешавад. муроҷиат кунед. Акаи Иброҳим, ширкати Салом Авиа бародаро. видеоро пурра тамошо кунем. мо видеоро сар кардем. яд 8 моҳа буғза, яд 7 моҳа. ҳар душан фурӯшия бародаро. номероро дар экран мемонем. ой аҳли хушрӯа. нархошон, нархҳои бародаро ҷои мешидаги шагав мезанем, бе савдоа. 9300 сомони ай ҳар душан. 9300. яд 7 моҳа буғза, яд 6 моҳа гарантини. ино молои ёшам, пири бад нест. бе даставка бародар. адрес ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Калхозобод, Гулистон. меоем худтон мебарем бародаро. даставка надоре. даставка кунем, бо даставкаш хеле чӣ мешавад, нархҳо туғрӣ намегира. ба бе даставка меоем худтон мегирем, мебарем. 9300 ҳар душам бе савдо. хушро тамошо кунем бародаро. молои буғз иншоалло ба рамазона шир мехӯрем. ина молоро айқафош тамошо кунем бародаро. ина чочоиш, ина чочоиш 9300 сумӣ ҷои сумгирӣ шай бе даставка бародаро. адрес ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Калхозобод, Гулистон 5. худтон мегирен, мебарен. айхуна бародаро. молбозори Хумсангир нархи говҳои гусоладор. говиҷӯшо гусолаш модда 14000 нархаш савдо меша. шириш чанд қака? саҳари бега 8 литр шир дошта. начочоша тамошо кунед. гов айқафош. гов ёш дуюм гусолаш тамом ака. саҳари бега 8 шир. гов гови гарантини гуфтеста бародаро. гов ёш дуюмзоид гусолаш модда. бародаро гова бозор ай 12000 то 13000 кадай. 12, 12.5, 12300, 12800 баланди баланд 13000 кадаги ай мега. ина гова. гова ра гардим. бародарон гови шведи конкретно парода ро бинед, тоза парода.
Ой, саҳар бега як сатили пурра метиямега ченкадаги нестем. Ами растшоти 10 литра гирифтам мегирем иншоалло. Нарша 25000 мега. Тин гусолаш мода мана гусолашам. Аводаш хушруи соза. Гол паҳми хушру. Чанд музоша ай шохош хулоса мекунем. Чон? Шохош. Дародаро ира нарша фаҳмидем 23 та савдо шудаги будааст қати гусолаш. Ширшам сершири соза мега. Саҳар бега як сатил додам мега. Якам бор 23 та савдо шудааст. Ҳозир 25 та гуфтеста. Сумгириша. Бародаро ина гови маҳаллӣ, гови Қашқа 11000 нархаш савдо меша. Гусолаш мода. Шириш чанд қай? 3-4 литр шир дорам. Саҳар бега 3-4 литр ба гарантиш. Онаи гусолача шагноҷинча. 3 моҳа будааст. Буқа рафтага бо? Не. Буқа рафтага ё не? Буқа рафтага бо? Не, оли рафтаги нест. Бозор чанд кад? 9,500 ҳар чӣ кадаги бародаро. Хеле гов. Бародаро гови Карпат нархаш 16000 савдо мешавад. Я чочо. Шириш чанд қаяка? 4 литр. Чанд? 4 литр. Саҳар бега 4 литр шир гусолача шав. Шириш кам дай лекин бачени ами гавдаш намуда. Кадом шахта? Гусолаш нарай мода ака? Нарай. Гусолаш қача. 4 литр я вақта ё ду вақт? Я вақт 4 литр. 8 литр значит, да? Саҳар бега. Саҳар бега 8 та шир. Ира чанд хариди ака? Я 900 гови тарғил савдо шудааст. Мана ира. Гусолаш мода моҷинча. 900 харида гови тарғил. Гови ёш шайна кина. Бародаро гови маҳаллӣ 12000 нархаш савдо меша. Гусолаш буқача? Гусолаш буқача. Шириш чанд қаяка? Саҳар бега 5 литр шир. Бозор чанд ка? 10800 бозор кардааст бародаро. Ай гов. Я чочош бародаро. Гови пародни нархаш 20000 савдо мешавад. Шириш чанд қай? 12-13 литр. 12-13 литр. Саҳар бега 20000 нархаш савдо меша. Гусолаш буқача? Буқачай болча. Ёку. Буқачаш тамошо. Гусолашам конкретно гусола. 20000 12-13 литр шир. Бозор чанд ка? Бозор 7,5 мози 17. 17 саҳари барвақт 17 кадааст. ҳозир 17000 кадааст. бародаро ина шам гови Карпатирам нархаш 20000. шам гусолаш буқача. Тамошо кунед чӣ қадр гусолаи бахвати хушрӯ дорад. ира шириш чанд қаяка? 8 та якум гусолаш 8 та 9 та шир. Саҳару бега. Ирам нархаш 20000 гови ёша бародаро. Она чучуш. Бозор чанд кадака? 17 бозор кардест ира. Як не чхел гуд хат баланди паҳми хушуд. Гусолашам почошам ғамс зударо. Я бародаро гови гусоладори ёш, гови пародня, гусолаш ғуноҷи мена. Тамошо кунед чӣ хеле гусолачаи бахватай. Ғуноҷинча. Худи гов.
16 16000 bozor kardesta barodaro. Şiriş çan qayıcı? 7 litr şir dorası. Çocuğu da tamaşa kerek, şod iştirak бародарои наи буқача савдо шудааста ира хатонакилам дар Колхозобод савдо шуда буд имол қати гусолаш ира ози буқачаша тоқа 7800 сомони ҳамин буқачаша кадааст бародаро мана ина 7800 сомони кардааст бародаро наи буқачаи холира бародаро калонтарин буқаи бозори кумсангири ҳамирӯза ҳамин буд аст бародаро 27000 ай нархаш савдо мешавад 25 та бозор кадай надодааст 25 та паҳмии мола тамошо кунем бародаро килобаркаш чанди кадар акам 37 пурсида надодааст бародаро килош аниқа ё не 700 кило вазн доштааст вазни зинда 700 кило бародаро 37 сомони пурсидааст надодааст бетарозу 25000 карда надодааст 25000 400 чанд 388 кило 348 кило 388 348 яҷоя чанд пурсидан 26 бетарозу килобаркаш чанди пурсидан 35 килобаркаш 36 солюш гуфтам қои фарбе дошта боше маромати на расчётона бигирем гап занам 901 08 38 68 адрес куҷоя Колхозобод харидоро боша узуна пеши бозори панҷшанбе нами дутта буқа бо аста фурӯшӣ будааст бародаро якчандта буқа харидоро боша рақамода занг мезанед адрес Колхозобод ина бародаро буқои грейфорд 7 моҳа будааст буқои грейфорд 7 моҳа як мошина овардаги будааст килош 45 додастем мега килош 45 вазн зиндааш бачаи 7 моҳаи грейфорд бародаро савдо шудааста буқаи карпат барои бастан 8200 бозор кардааст мера будаги нестум мега 8200 паҳмиша тамошо кунем бё какаам қафоша бигирем бародаро буқачаҳои карпат чордаини мазор ҳар душ як ҷоя муомила дорад 13850 ҳар душа як ҷоя бозор нарх кадааст додагӣ нестим мегам 13850 рои миёндарози хушрӯа бародаро пешам тамошо кунем
бародаро буқо барои бастан ина тамошо кунед қои шӯраки зура кадом миша амира шашини миша сафеда 6000 не сиара кадаги бародаро чо шӯри зура ина пешам тамошо кунед шамана 5.5 кардааст бузург бародаро дута буқача ҳардуш 10,000 муомила дорад ҳардуш 10,000 муомила дорад бозор қанча со'radi aka 9300 ҳар душа як ҷоя бозор пурсидааст бародаро ака савдоши чанд 51 я съёмкаш кунед ина бародаро буқача савдошида ҳози ина 5100 сум 500 ҳози баракашид не қаҳошам тамошо кунед хеле меёндарози хушрӯ фаҳмишам созай бародаро сета буқача не дуташ 4.5 5 ай нош 5000 ай наиш 4.5 муомила дорад бозор чанд кад як ҷоя топа бозор 43 кардаги не ҳар душа 43 кардааст бародаро ҷо танга агар дар навор камбудиё боша бахшиш болои 5 будааст бародаро бародаро буқаи калон килобаркаш савдо шудааст бародаро 612 килограммат 37 сомонӣ килош савдо шуд вазн зинда 37 сомонӣ 612 кило буромад бародаро бародаро ина нархи барро дар бозори қумсангир 750 мина калонош 950 бозор чанди кадака 8.5 бозор кардааст хоб инош на нош 700 а нош 700 муомила доранд инош чи ака майдош на 650 бо арзон мешавад бародаро бародаро 900 будааст барро савдо мешаванд 800 биги мегардад 750 780 мумкин ки бития 1000 суми бародаро нархи бузи очабача якини мега савдо мешава 1300 бозор карда надодааст и бачаш нара мода нара такача будааст бачаш бародаро барои калон не шир дар кора ё не шир дар кора ё не шир омадаги баст бародаро бозор чандишон кадака 900 бародаро 900 карда истам меган
950 фрухте мега бисёр дошта мега. Фрухтагиан 950, 930, 920 ҳам фрухтагиан бародаро. Омада тамонда 940 мега. Ина бародаро шухоро барои иди қурбон иншоалло тайёр меша, айёзи бигирен. 1500 ина даташ муомила дорам. Ина ирам кушхорай то 15 ра кадай 1500 бозор кардай надодаст неки. Инора чанди кадай ка? То 13 ра кадай гам. Бародаро кушхораи калон-калони тайёри хушрум. Чанд? 38 килобаркаш вазни зинда пурсидеста бародаро. 3100 сомӣ надодаст. Ҳамаша якҷоя. Бародаро андар як 3100 сомӣ кадага молои гаравтӣ ҳамаш қушхори фарбе. Инаи бародаро фруктеста. Бародаро нархи Килобарка калон Hamon. 25 та мега 20300 бозор кадаст амира бародаро. Бетарозу. Бародаро вазни зиндаш 555 кило будааст. 37 пурсида бозор. 37 пурсида килобаркаш надодаст бародаро. 2300 кадае. Бахай кафош. Бародаро ина сета бахай грейфорд нав нишон додем, ина савдо шида. Аяму гирифтага 10 мазори ғалтидаг мега ҳар сеш. 10 мазори харида ҳар сеша як ҷоя. 10 мазори харидааст.